расман варзигари тоҷик Осимхон Раҳмонов бо рекорди 12-3 зидди варзигари бразилӣ Хосе Алешандре бо рекорди 28-14 рӯзи 19 май дар Казан дар турнири ACA 157 рақиби якуми Осимхон Алан Гомеш осеб гирифт ва аз ин муҳориба даст кашид. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. сеюм рақами рейтинги вазни миёна Билол Муҳаммад баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Гилберт Бёрнс гуфт ки аз ҷуфти Леон Эдвардс ва Колби Ковингтон кадомашро рақиби навбатии худ дидан мехост. бо Леон Эдвардс мо кори нотамом дорем. ҳозир ӯ беҳтарин ҷангвари вазни моро шикаст дод. ӯ аз ҳама ғалабаҳои пайдарҳами зиёд дар вазни миёна дорад. барои ман аз ӯ камарбандро гирифтан хеле хуб мешуд. шумо дар ёд доред ки якум муҳорибаи мо чӣ гуна гузашта буд. аммо рости гап, ман зид нестам ки бо ҳар дуи онҳо муҳориба гузаронам. дар давоми чанд сол ман кӯшиш кардам ки бо Колби Ковингтон муҳориба гузаронам. аз рӯзе ки ман ба UFC омадам, ман орзу мекардам ки чеҳраи ӯро шиканам. фикр мекунам ки агар ӯ чемпион шава, пас ӯ 1-2 соли дигар ба октагон намебарояд. охирон муҳорибаи ӯ кай буд? ӯ ҷангвари фаъол нест. барои ман боша фарқ надорад ки бо кӣ меҷангам. маро ба октагон сар диҳен ва ба ман дастпӯшак диҳен, тамом, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунам ки Билол Муҳаммад ва Леон Эдвардс як маротиба дар октагон вохӯрда буданд, аммо ҳамон муҳориба бенатиҷа ба анҷом расид, чунки Леон ба чашми Муҳаммад ба ангуш зад ва Билол Муҳаммад муҳорибаро идома дода натавонист. аз ҳамон муҳориба то ҳол на Леон Эдвардс ва на Билол Муҳаммад боре ҳам шикаст хӯрдагӣ нестанд. ҷангвари бебохти UFC Ҳамзат Чимаев дар охирон изҳороти президенти UFC Дана Вайт норозигии худро баён кард. ман оиди муҳорибаҳо ягон гуна мушкилӣ надорам. агар ки онҳо ба ман муҳориба медоданд, пас ман чанд муддат пеш муҳориба мегузарондам. ман ин қадар лагерҳои тамренӣ гузарондам, аммо ягон муҳориба ба ман надоданд. проблема аниқ дар ман нест. ман дар Дубай омодагӣ дидам, баъд дар Таиланд. барои чӣ ман ин қадар тайёрӣ мебинам агар ки муҳориба набошад? ман ҳеҷ чизро намефаҳмам. ман бо любой кас ҷангида метавонам. барои ман фарқ надорад ки рақиби ман кадоме аз инҳо мешавад. Билол Муҳаммад, Камару Усман, Исраил Адесаня, Леон Эдвардс, Колби Ковингтон ё ин ки Роберт Уитакер, навиштааст Чимаев. хотиррасон мекунам ки рӯзҳои истироҳатии гузашта Дана Вайт гуфт ки сабаби баромад накардани Ҳамзат дар худи ӯст ва ӯ дар зиндагии шахсияш проблема дорад. акнун чӣ гуна ки мебинем Ҳамзат мегӯяд ки ин суханҳо асос надоранд. дӯстон, ба фикри шумо Дана Вайт рост мегӯяд ё ин ки Ҳамзат Чимаев? метавонед фикротонро дар комментария нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи муваққатии вазни сабук Тони Элкокуй Фергюсон шаби 7 май мошини худро дар ҳолати мастӣ ронда ба садама дучор шуд ва дар ин садама Фергюсон бо мошини худ 2 мошини дар истгоҳ бударо мезанад. дар вақти садама ягон кас осеб нагирифтааст, ҳатто худи Тони Фергюсон. худи ҳамон соат Тони Фергюсонро дастгир карданд ва имрӯз хабар баромад ки ӯро бар ивази $30,000 гарав озод карданд. ӯро чӣ гуна ҷазо интизор аст ҳозирашда маълум нест. рӯзи 1 июн суди Тони Фергюсон баргузор мегардад ва дар ҳамон ҷо ҳамааш маълум хоҳад шуд. ва дӯстон, дар ин кори рухдода як чизи ғайриоддӣ ҳам ҳаст. расо 1 сол пеш шаби 7 ба 8 май Майкл Чендлер Тони Фергюсонро ба нокаути вазин равон карда буд ки то ҳамон вақт ягон кас бо Фергюсон ин корро кардагӣ набуд ва баъди 1 сол боз шаби 7 май ӯ ба садама афтид. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман дар канали мо обуна шавен, фикру ақидаҳоятонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.